Грузовой «Газель» 34 000 сомон бо муомила дорад. Toyota Corolla аст 68 000 сомон, коробкаш автомат бо савдо мешавад. Мотоцикл Suzuki аст, мотораш 200 кубаи, турбо 7 500 сомон бо савдо мешавад. Opel Hatchback аст, Astra F 20 000 сомон бо муомила дорад. Vectra аст 17 500 сомон. Opel Astra G Caravan аст 70 000 сомон мегӯяд бо муомилаи хуб дорад. Салом бародарон, хушомадед ба канали Раштиҷи. Барои маълумоти пуррата номарои соҳибои мошин ва адресҳошонро ба даст овардан, навора то охираш тамошо кунед. Ҳатман лайк гузоред ва каналро обуна шавед. Фикрҳои худро дар комментария нависед. Ва шуморо бародари азоз чизе барои фурӯхтан ёки реклама дошта бошед, дар номарои рӯи экран сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Рафтем. Opel Astra G Caravan аст бародаро. Солаш 2003 сол. Созишвориш бензини холӣ, кузов универсал, объем 1.6 инжектор, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. Мошин бародаро нахадои ҳамаш 100% кор мекунад. 4 та баллони нав дорад, кондитсионер дорад, кор мекунад. Утилизация дорад бародаро. ҳуҷҷатҳои солонашам ҳастай, тонировкарам ҳастай. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нарша 70 000 сомон мегӯяд. Харидори анеқ бошад, бо савдои хуб дорад. касони харидор ҳастед, марҳамат рақамҳои рӯйкунанда занг занед. Ва бародарои азиз, чизе барои реклама дошта бошед, дар WhatsApp мо равон кунед. Рекламаро бародаро 50% скидка кардем, яъне ки нархи рекламаро 50% арзон кардагем. Равон кунед, дар видеои оянда ҳатман реклама мекунем. Мошини дигар бародаро Opel Vectra солаш 93, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. Мошин нахаду бародаро ҳамаш 100% кор мекунад. Қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ, нарша 17 500 мегӯяд, бо савдо дорад. касони харидор бошед, марҳамат рақамҳои рӯйкунанда занг занед. бародарони азиз, касоне ки билет дар кор бошад, марҳамат билети арзон аз ширкатҳои русӣ Уралхати бародаро, чи аз Тоҷикистон ба Русия, чи аз Русия ба Тоҷикистон, билетҳо бо нархи арзону дастрас аз дигар авиакасо фарқ мекунад. Марҳамат, касоне ки дар кор бошад, рақамҳои рӯйкунанда WhatsApp аст, метавонед ки муроҷиат кунед. Astra F Hatchback аст бародаро. Солаш 92, сӯзишвориш газ бензин, кузов Hatchback, объем 1.6, коробкаш механик. мошин состоянияш хуб, нахадои бародаро. Утилизация дорад, учёт снимат кардагиай. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. Нарша 20 000 сомон мегӯяд, бо савдо мешавад. бародарои харидор ҳастед, рақамҳои рӯйкунанда занг занед. ва хоҳиш мекунем ки бародаро фикрҳои худро дар комментария нависед. ҳатман наворда лайк гузоред ва каналро обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. эълони навбатӣ бародаро. Мотоцикли фурӯшида аст, Suzuki. мотоцикл бародаро бензин, состоянияш бениҳоят хуб. камбудиш ки як поворотникашо ки диташ бародаро шикастагӣ буда, тамом. Дигар ягон камбуди надорад. Мотораш 100% 200 кубаи турбои бародаро. қарор дорад дар ноҳияи Панҷ. Нарша 7 500 мегӯяд, бо камтар савдо дорад. бародарони харидор ҳастед, метавонед ки рақамҳои рӯи экранда занг занед. мошини дигари мо Toyota Corolla солаш 2008 ки бародаро Corolla автомат пурсидагӣ буданд.
сӯзишвориш газ, бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш автомат, ҳолатшо беҳтарин. Мошини состоянияш бародаро бениҳоят хуб ай. Мотор, коробка ходовии соз, 4 та баллони нав дора. ҳуҷҷатҳои солонааш ҳастанд, утилизатсияам кардагиай. Қарор дорад аз шайи душанбе 0668 мега бо камтар муомила дора. Бародарони харидор ҳастед, марҳамат, рақамҳои рӯйкунанда занг занед. Грузовой газель присоединён бародаро, марҳамат, состоянияш хуб, солаш 2000. Мошина ходои бародаро ҳолати кория мега қарор дорад, ягон камбудӣ надора, мегирӣ фақат ҳай мекунӣ. Бо мошини хари соз боша мега аниқ бия пеш мошина бина, мақсад ки проверкаш куна, маъқул шавад, савдо мешавад назди мошинда. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, нақша 34 та мега, чӣ хеле гуфтем, бо савдо мешавад назди мошинда. Бародароне ки харидор ҳастед, барои маълумоти паратара ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда занг занед. Ин буд бародари якчанд мошин ва аксессуре ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо ҳамихе мошин, хона, замин, квартира, се барои фурӯхтане ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешрави мо ҳастед. Хайр то наворҳои оянда.